воқеан ғайриинтизор буд, ки дар як рӯстое дар ноҳияи Ёвон, ки аз маркази ноҳия фосилаи 6 километр роҳ аст, вориди чунин як мактабе мешавем, ки бо инфрасохтури замонавӣ ва дорои тамоми шароитҳои стандартӣ аз аксарияти муассисаҳои таълимии деҳот фарқ мекунад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57-и деҳаи Меҳрободи ноҳияи Ёвон, ки макони сабти нашри навбатии барномаи варзиш дар мактаб қарор гирифтааст, аз 3 ошшона иборат буда 17 синфхона ва кабинетҳои фанниро дар бар мегирад. ҳар синфи фаннӣ бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз буда, таҳсилот дар 2 баст ба роҳ монда шудааст. мо вақте вориди синфхонаи технология барои духтарон шудем, духтарон ба ҷузъиёти пухтупазу зебоиофарӣ машғул буданд. инҳо маҳсули дасти гулдухтарони муассиса ҳастанд, ки ба дидан гӯё ки кадом як тарроҳи касбӣ омода карда бошад. хеле зебо. синфхонаҳои дигар низ дорои асбобу аёниятҳои лозима буда, сифати таълим хуб ба роҳ монда шудааст. ин ҳам толори маҷлисгоҳи муассиса аст, ки ба дидан кохи баргузории консертҳои бузургро ба ёд меорад. дар самти варзиш чӣ? толори варзишӣ бар ҳаво дорем, майдончаҳои варзишӣ бар ҳаво дорем. ба замми ин дар соли 2024 дар назди муассиса майдончаи варзишӣ футболи хурд кушода шудагӣ аст, ки хонандаҳо дар он ҷо бемалол рафта машқу тамрин мекунанд. яъне ҳамаи он нақша чорабиниҳое ки ҳаст, мувофиқи нақша чорабиниҳо омӯзгорони варзиш дарсҳои худро баргузор менамоянд. аввалин маконе ки мо дари онро боз кардем, толори варзишии волейболу баскетбол буд. толори барҳаво, равшан, зебо, тозаву озода ва бо тамоми лавозимот муҷаҳҳаз. дар фарши он шӯхиомез бигӯем, акси худатро мебинӣ. ҳа, чизе фаромӯш шуд. мо дар девори толори мазкур таҷҳизоти гармидиҳиро мушоҳида кардем. бароямон аҷиб шуд, ки оё воқеан рӯзҳои сарди зимистон ин таҷҳизот кор мекунанд? муассисаи таълимии мо барои зимистонгузаронӣ аллакай омода ҳаст. дар амборе ки ҳаст 25 тон, зиёда аз 25 тон ангиш дорем, зиёда аз 17 метри мукааб ҳезум дорем. сӯзишвории дизелӣ низ ҳамаш оварда ҷобаҷо шудагӣ аст. яъне ҳамаи он чиҳое ки ҳаст аз ҳисоби фонди ноҳия харидорӣ карда шудагӣ, яъне ангишт, ҳезум, сӯзишворӣ оварда аллакай дар амбори муассиса ҷобаҷо карда шудагӣ аст ва бухонае ки ҳаст, бухона аллакай тайёр аст, ки барои зимистонгузаронӣ яъне кори худро сар кунад. ва тамоми муассиса 3 ошонае ки ҳаст бо гармидиҳии барқӣ гарм карда мешавад. дар зимистон аз тарафи барқчии муассиса ва ҳамеша омада зери назорат мегирад. ҳар моҳ 1 маротиба обе ки ҳаст, барое ки дар ҳамон бухонаҳо оби лой намонад, ҳамин тоза мекунад ва маводҳои оиди тозакунии обо ҳаст, ки дар дохили ҳамон батареҳое ки ҳаст дохил мекунад ва ҳамин тоза карда мешавад.
айни замон муассиса тайёр аст барои зимистон гузаронид. ҳузури мо ба дарси тарбияи ҷисмонӣ миёни хонандагони синфи ҳаштуми ваи муассиса рост омад, ки таҳти роҳбарии яке аз омӯзгорони ҷавони муассиса Исломиддин Маҳмуродов ҷараён гирифт. дар муассиса айни замон 3 нафар омӯзгор ҳаст, омӯзгорои варзиш ҳастанд ва тарбияи ҷисмонӣ ҳастанд ва ё омӯзгор Содиқов Нусрат аллакай айни замон вай дар нафақа ҳаст, яъне ба замми он ки фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон аст, 23 соат вай дарси варзиш мебарад ва як омӯзгори дигар аст Назаров Абдусаттор, ваям нафақа дар айни замон дар нафақа аст, ваям 12 соат дарси варзиш мебарад дар синфҳои ибтидоӣ ва омӯзгори ҷавон Маҳмуродов Исломиддин бошад. Боқимонда дарсҳои варзише ки аст аз синфи 8, 9, 10, 11 саркардагӣ дарсро бурда истодааст ва ин омӯзгорони собиқадоре ки ҳаст мо вобаст кардагиам омӯзгори ҷавонро ба ваё ки ҳамеша бо ваё камбудии чи ки ҳаст, норасогие ки ҳаст дар даст даромада сол омӯзгори ҷавонро кӯмак кунад. сараввал барои ба истилоҳ гарм кардани бадан машқҳои омодагиро иҷро намуданд. сипас ба бозии волейбол пардохтанд. интизор доштем бо ин шароит сифати хуби волейболро дар иҷрои онҳо тамошо мекунем. аммо лекин беҳтараш чизе намегӯем. муддати 2-3 бор бозӣ мекарданду баъзеҳошон мисол дар футбол завқ доранд, баъзеҳошон дар шоҳмот завқ доранд, шашка, ҳамаи онҳо мақсад якхела бозӣ намекунанда. мақсад дар байни онҳо ҳаст фикру ақидаҳо, мақсад самти психология ё фанҳои дӯстдоштаашон мақсад фарқкунандаe да. ҳамаи ва ё мақсад волейболро дӯст намедоранд. вале новобаста аз ин талаботи дарс ҳамин аст ки дар ҳама дарсҳо дар дарси тарбияи ҷисмонӣ низ аз он ҷумла бояд ҳама фаъол бошад, шавқ дорад надорад талабот якхела аст. чаро онҳо дар дарс фаъол набуданд, умуман аз уҳдаи бозӣ набаромаданд? шояд сабаб дар ман бошад ки ман омӯзгори ҷавон ҳастам, кӯшиш мекунам ки хонандагонро завқманд намудам. Ман аз омӯзгорони калонсол устод Содиқов Нусрат ки мақсад муддати 25-30 сол таҷрибаи корӣ дорад, аз он чизе ки намефаҳманд аз он мепурсам, ҳаракат мекунам ки ҳар як шогирди ман мақсад фаъолияти хуб дар дарсҳо нишон диҳад. аз аввали сол ба мо маротибаи сеюм буд ки волейболбозиро иштирок кардем. муаллим ба мо дарсамонро ба мо хеле хуб ёд медод ки аз инҷо ба инҷо мегзарад, аз кадом одам ба кадом саф рост истад, кадоме ба чӣ бошад, ҳамашро мегуфт, ба мо ёд медод.
یعنی نازکی های بازی والیبال رو به شما میفهمند. با ما میفهموند. بله. پس چرا شما از اودای بازی نبر اومدید؟ هیچ کس از شما از میان شما از اودای بازی بر اومدن نتوانید. سبب در چیست؟ ба таври ногаҳонӣ ҷои хонандагони синфи 8-ро хонандагони синфи 10 гирифтанд. дар барномаи дарсии волейбол аз синфи 6, 7, 8, 9, 10, 11 хе рафтан мегирад то синфи 11 волейбол. مدامی که از صنف 6 در مطابق برنامه درسی بازی والیبال شروع می‌گردد 6 7 8 برای چه امسال سال سوم است ولی خوانندگان شاگردان شما این گروه خوانندگان که ما در درسشون اشتراک کردیم از اودای والیبال بر اومدن نتوانستند. شما سال اول است که درس میدید به آنها تا این وقت که درس میدید چرا به آنها نازکی‌های این بازی رو نآموزانید؟ من مدتی یکم سال در همین مکتب 57 کار میکنم. پیش از من استاد صادق نصرت بود. مقصد کار و فعالیت میکرد و خوانندگان رو به خود جلب میکرد و نشان میداد. از سبب که خوانندگان صنف 8 دوئل و والیبال کم تجربه بودند و ما خواستیم که خودمان در این مشق اشتراک نماییم. هر وقت این گونه نیست. هر کس در وقت درس خود با درس مشغول میشد. ما همین روز اومده با والیبال مشغول شدیم. ما درس نداشتیم و اومدیم با والیبال بازی کردیم. мо ҳис кардем ки муаллим аз беҳунарии синфҳои 8 як нав хиҷолат кашид ва бо ин роҳ хост барои мо бозии волейболи андак беҳтарро нишон диҳад. خوانندگان صنف 8 بازی کردند ولی بازی نه اونقدر خوب بود از آن سبب که خوانندگان صنف 9 و 10 صنف 9 خالی بودند. آنها اومده والیبال را با ذوق و با هوس نشان دادند. ما موافق نقشه سالانه که هست همه ماه نقشه ماهانه ترتیب داده میشه. در اساس نقشه ماهانه از طرف ماموریت درسی ورزش سنجش گذارانده می شود که آموزگار چگونه درس رو گذشته ایستاده است. آموزگاری که از ما در صنف 8 وی دیدیم آموزگاری جوان است. همین سال یکم است که در مسیر ما کار و فعالیت کرده ایستاده است. از همین سبب کمی به همون کمبودی رخ داده است. магар мешавад бо чунин шароит сифати бозии хонандагони мактаб дар ин сатҳ қарор дошта бошад. هر یک چیز است که جایی که کار هست کمبودی باید باشد برای که کار بی کمبودی نمیشود. و دوم اینکه اما خواننده‌هایی که بود در صنف 8 و درس ورزش گذاشته شد خواننده‌ها کمی به سراسیمگی راه داده شدند. اندکی سالانکاری راه دادند. آموزگاری که خودش درس گذاشتن میگیرد در نزد آموزگار دیگر خیلی است. وقتی که شخصی از بیرون می آمده وارد درس می شود خواننده ما خواهیم نخواهیم این چی پداگوژی است که کمی خود را در همه حالات گم کردنش ممکن است. خوانندگان صنف 8 و در دیگر مشق‌ها خوب بودند و مقصد در والیبال کمتر سست بودند. در دویدن، در پریدن، در تورنیک، در شاهمو، در همین مشق‌ها فوتبال، در همین مشق‌ها و یا تلاششون نسبت به والیبال دیده بیشتر بود.
ва ё дар дигар машқҳо фаъолияти хуб нишон медоданд, оне ки дар волейбол сустар буданд. як масъалаи дигари муҳими марбут ба дарси тарбияи ҷисмонии имрӯза ин ба талаботи зарурӣ ҷавобгӯ набудани сару либоси варзишии хонандагон мебошад. акун оиди лавозиёти варзишӣ мо мегӯем ки мисол туп он чие ки сетка он чие ки ҳаст аз муассиса вобаст будара мо ҳамаша таъмин кардагӣ ҳастем. аз сару либоси варзишие ки барои хонанда ҳаст вайра бояд аз ҳисоби падару модаро мисол ҳар як падару модар нисбати фарзанди худ либосҳои варзиширо бояд аз мағозаҳо харидорӣ карда хонандаро бо либоси варзишӣ бояд таъмин намояд. дар як гӯшаи толори варзишӣ дастовардҳои варзишии хонандагон ба намоиш гузошта шуда буд. ҳамагӣ бо як ҷумла метавон гуфт ки бо ин шароит шумораи дастовардҳо хеле кам аст. хонандаои мо чӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ чӣ дар сатҳи вилоят дар куҷо ки набошанд дастовардҳо доранд, ҳамеша ҳастанд. дар сатҳи варзишам дар сатҳи дарсҳои дақиқам дастовар доранд ва ҳамеша кӯшиш мекунанд ки аз ҳамин дарсе ки омӯзгор мегузорад якчи баҳра гиранд. дар қабати дуюми толори варзишии мазкур як гурӯҳи хонандагон машғули шоҳмотбозӣ буданд. бароямон маълум гардид ки дар ин ҷо маҳфили варзишҳои зеҳнӣ ба роҳ монда мешавад. маҳфилое ки дар муассисаи таълимии мо ҳаст аз тарафи роҳбарони иттиҳоди методӣ назорат карда мешавад. ба ғайр аз роҳбарони иттиҳоди методӣ ман худам муовини директори ба корҳои таълим худам назорат мебарам. журнали маҳфилое ки ҳаст ман ҳамеша назорат мебарам. дар ин ҷо маҳфили шоҳмо ташкил карда шудааст ки қариб зиёда аз 6 сол шуд хонандагони мактаб дар ин маҳфил шуғл меварзанд. хонандагон дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ байнисинфӣ иштирок карда фаъолиятҳои хуб нишон медиҳанд. хонандагон бисёр фаъоланд ва хоҳиши иштирок кардан дар шоҳмот доранд. меҳрдод саидов хонандаи синфи 10 ва аз беҳтарин шоҳмотбозони муассиса ба ҳисоб меравад ки дар мусобиқаҳои байнимактабии ноҳия ширкат варзида мақомҳои ифтихориро ҳам соҳиб гардидааст. вақте фаҳмидам ки дар муассисаамон маҳфили шоҳмод аст, ба ин маҳфил омадам ва худро номнавис кардам ва бо ёрии устодам Содиқов Нусратулло ин бозиро бештар омӯхтам. тӯли ин 3 сол мешавад ки ман ба маҳфили шоҳмод номнавис ҳастам ва аз устодам Содиқов Нусратулло ин бозиро хеле дониши худро хеле сайқал додам ва дар тӯли ин 3 сол ба олимпиадаҳои шахмат рафта шоҳмод рафта дар дохили мактаб ҷои дуввум ва дар берун аз муассиса дар байни муассисаҳои дигар ҷои сеюмро ишғол кардам. майдончаи варзишии назди мактабӣ ҳарчанд дар вазъияти на он қадар хуб қарор дорад, вале мешавад ки ин ҷо намудҳои варзиши сабук ва волейболи соҳиливу баскетбол ва футболро доир намуд. ҷойҳои нишасти мухлисон андаке кӯҳна ва фарсудаанд. шояд бо сабаби муддати тӯлонӣ истифода нашудани он бошад. дар рӯ барои муассиса толори варзишӣ барои навъҳои гуногуни гӯштин қарор дорад. гилемҳои стандартӣ, таъмири зебо бо тарҳи замонавӣ, сақфи бо ороиши махсус ва аз ҳама муҳим барҳаво будани он аст.
нақшаи ҷолиб ин аст ки дар ин толор ҳар ҳафта маҳфили гӯштингирӣ ба роҳ монда мешавад ки миёни хоҳишмандон фаъолтаринашон хонандагони муассиса ҳастанд. дар қисмати боло толори варзишӣ оиди гӯштин ҳаст ки хонандаҳои мо дар онҷо машқу тамрин менамоянд ва дар ҳама ҷо аллакай дар давоми 2 моҳ натиҷа нишон дода истодааст ки ваё варзишгари хуб мебарояд. майдончаи варзишие ки оиди футболи хурд аст дар он ҷо низ хонандаҳои мо бар аъло яъне иштирок мекунанд ва зиёда аз 100 нафар дар ҳама толори варзишие ки ҳаст машқу тамрин намуда истоданд. дар 2 басмонҳо машқу тамрин менамоянд. сабаби дар ҳолати нохуб қарор доштани майдони варзишӣ дар саҳни муассиса мавҷуд буда маълум гардид. чанде пеш дар рӯ ба рӯи бинои муассиса майдончаи хурди замонавӣ бо сабзаи сунъӣ сохта ба истифода дода шуд. бозиҳои футбол ин ҷо сурат мегирад ва беҳбудии кор ҳам дар ҳамин аст ки аз соати 6 субҳ то соати 23 хонандагони муассиса ва истиқоматкунандагони деҳаи меҳробод аз он истифода мебаранд. он хонандаҳое ки оиди варзиш шавқу рағбати зиёд доранд омада дар муассисаи таълимии мо мисол дар майдончаи варзишие ки ҳаст майдони футболи хурд ҳаст дар онҷо аз берун аз ҳамсоя деҳаҳо омада дар онҷо машқу тамрин менамоянд. мо ҳамаи онҳоро таклиф менамоем ки омада дар шароит ки ҳаст машқ намоянд тамрин намоянд. хуллас муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57 деҳаи меҳрободи ноҳияи ёвон дорои беҳтарин шароити варзишист. аммо иншооти варзишӣ дар тобеати муассиса буда мақсаднок истифода намешавад. намунаи ин гуфтаҳо дарси тарбияи ҷисмониест ки мо аз ҷараёни он наворгирӣ кардем. ин нашри охирини барномаи варзиш дар мактаб дар чоряки якуми соли таҳсили 2025-2026 буд. дар чоряки дуюм моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем.